Nasılsın? Yaxshimisiz? Teşekkür. Тоҷикӣ гапирин? Медонам. Айна, тоҷикӣ медонӣ, кани бародар гап занӣ. Иё ама хеш дори бурак набошам. Хуш омадед меҳмоно, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Ина, худа нигоҳ кунем. Парчами ватани азиз Туркия. Ин як дӯстӣ байни давлатҳоро ишон метавад. Ба таваҷҷӯҳи шумо расонида мешавад, ки барои падару модарон тӯҳфаҳои нозанин, ҷойнамозҳои нарму рангин ва Каъбатуллоҳи муборак бо 10 намуд тӯҳфаҳои арзанда. Омега-3 равғани моҳӣ барои хуб кардани рӯшноии чашм, барои устухондарду подард доруҳо дар шакли маз, капсула ва малҳам, Карол кожа ва имупсор барои сафедшавии пӯсти бадан, барои простатаи мардона ва занона маҳсулотҳои туркӣ ва инчунин маркази ҳиҷомаи зиёратшоб дар шаҳри Москва ва Питер дар хизмати шумост. Барои маълумоти бештар гирифтан ба рақамҳои чашмрас муроҷиат кунед. Худо ёру мададгоҳ. Ассалому алайкум дӯстони азиз, ина мо имрӯз ҳузур дорем дар кафеи Замзам, оши Замзам, кафеи Замзам, қаҳвахонаи Замзам. Имрӯз ози покиза барои шумо маълумот медиҳем, ки дар инҷа чӣ таомҳо ҳаст, аз соат чанд кор мекунанд. Ҳозир аяла мерем якам аз ҷое ки нигоҳ кунем. Бин бародарони азиз, и нигоҳ кунед чӣ хел қатора кардагӣ. Тамоми намуди мағзи чаз аз пиставу шоколад сар кардагӣ, инҷа ина тортҳо ҳама намудаш ҳастанд. Инҷа ина ин намудаш нигоҳ кунед. Тамоми намуд дар инҷа мешавад дӯстони азиз. Ина бо инҷа ҷои хӯришҳош. Дӯстони азиз, ҷои хӯришҳош бо 10 рӯз скидка дорад 30% барои он нафароне ки дар инҷа меянд таом мехӯранд. Метавонед ки ҳамроҳи падар, модар, зану фарзанд ҳама каса биёен дар ҳаминҷа чикор кунед, таомҳои болаззат истифода баред. Ина ҷои беҳтарин, хубтаринаш ина. Э каса ина. Салом алайкум бародар азиз. Хуби бародарҷон, тенҷи, саломатиё хуб. Боло дар нигоҳ кунем. Парчами ватани азиз Туркия. Ин як дӯстӣ байни давлатҳоро ишон метавад. Бародарҷон, чӣ хеле ки мо фаҳмидем, то 10 рӯза иҷа скидкаи хича дошта. Чанд фоиз? 15%. Ҳамин 10 рӯзда ҳар касе ки бия метавонад ки семейни ҷои кабинетҳо дорем, ки мисол оилавӣ биям бишинад ҷойҳо ҳаст. 15%. Ина дӯстони азиз, метавонед ки аллакай ҳамин навора диден, биен иншалло бо номерои дар рӯи экран монда мешавад барои тамос. Ассалому алайкум. Сарки, саломат бошед, саломат бошед. Ана иҷа боша и чиста ҳами поврои турк овардаги. Ана ҳамроҳи бародарам. Ассалому алайкум. Nasılsın? Yaxshimisiz? Teşekkür. Тоҷикӣ гапирин? Медонам. Айна, тоҷикӣ медонӣ, кани бародар гап занӣ. Чӣ хела яка? Шукр алҳамдулиллаҳ. Тоҷико меҳмоннавозӣ чӣ хела пештон мея, муомилаш чӣ хела? 7 сола ҳамиҷалай. Ҳамиҷала, ҳа? 7 сола. 7 сола? И шумо инҷода чӣ таомҳо тайёр мекунед? Ҳама ҳар чӣ мекунем. Ҳама чӣ? Ҳоҷи, ҳамин шаурмарам шумо кардесен? Шаурма ба туркӣ чӣ мешавад? Донер. Донер, а? Ана, дидем? Донер, Искандар. Тоҷикистон ба пеш хуш омадем мегӯем? Раҳмат, ҳузура, ҳузура. Саломат бошед. Ина дӯстони азиз, ҷои корӣ одамҳо кор кесанд, тоҷикои худмонам, поварҳои калон ҳама дар хизмати мардуми тоҷик. Фақат чӣ мегӯем? Ҳама дар иштиҳоитон, ҳар касе ки ба Замзам мияву ош мехӯрад, таоми туркию тоҷикиро истеъмол мекунад, ай ҳама дар зураш бордора ина. Чапоти раби, ираби. Ирам мегӯи вазмине дуруниш ки чӣ надора. И ҳами аҷоиботиш ҳамияй. Тоҷикӣ? Тоҷикӣ хуб буда ино. Ассалому алайкум. Хуб ҳастӣ? Хулоқо хуб ай? Ҳама тарафтин. Тоҷикӣ худам. Уста, уста, ҳа, уста. Хуб, хуб. Ошорам овардам. Хеле дӯстои азиз, ош моро овардан, зина чашем ва ба шумо тавсия метем, лекин хоб ҳар як аз арзонӣ ҳама тараф маъмул шавад. Зинда бошанд, зинда бошанд. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, ана ош овардан, ҳозир мезанем, лаззат маззати ош мегем, чӣ хелая, маззаш чӣ хелая. Ҳозир бо ҳама каса мебинем ки чӣ хелая. Оши ошхонаи Замзам болаззаттарин, бомаззаттарин, ай ҳама муҳимаш арзонтарин. Ҳамин хел нест, ака? Бале, бале, бале. Ту маззаш чӣ беда, ака? Тамом. Бовар кун, ҳаловат. Ҷиддӣ гап надеси ё шӯхӣ кардеси? Ҷиддӣ мегӯм, ман ҳама гап ҷиддӣ. Чӣ хеле беқабул мекунӣ, на? Не, бовар кун. Ина дор. Ман аз аввали шӯхӣ намекунам. Мегӯяд ки касе боло бишина, хуш боло, касе поён набишина, фақат чой биёр, нон биёр. Биё, хеле ҷон, биё. Бахайр, бахайр. Ина, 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 ина. Куя бор буша, бу чӣ хел аст? Буш. Ана дӯстони азиз, омад омади поварои тоҷику туркия. Ассалому алайкум. Э, ана. Ана. Кори ёра мегӯяд. Кори ёра ма овозшона бишнавам. И акаҷон, аввал я мегӯшам ки чӣ дорад, бо ягон бомба момба набошад кафа. Тамошо мекунем чизе мошад. Дилуш нест, дилуш. Чӣ намекунем? Ана дӯстони азиз, нигоҳ кун. Чӣ гапе мешавад? И чия нефрӯхтӣ? Ин нуна чӣ мешавад бишгӯ? Мепара. О? Дидем, бародаро. Ин болқа дошта қачишгӯ? Тамошо кунед. Э, ана. Хеле дар интернет дидем вақто. Ина. Иё ҳам хеш дори бурак набошам. Не, хеле чизи авқоти туркӣ ҳам хеле аст. Инҷа бародаро авқоти туркӣ айда ака. Ҳозир оши тоҷикиро хӯрдем, оши Замзам. Чӣ ном дорад? Гардани гӯспанд. Гардани гӯспанд. Дар намак. Номаш як қадр дароз буда, гардани гӯспанд дар намак. Пухта овардааст амак. Мезанӣ кам кама, дам мегирӣ кам кама. Валатҳо катағал набошад. Машааллоҳ. Андӯш азана амак. Андӯш азана амак дар болои намак. О, ана. Устод, ҳунари гардангирӣ дорӣ, ҳа? Бехтан шав. О, ана. Хуш келдед. Ана, шеф повар омад. Уста, уста. Уста повар мешавад. Туркӣ хати. Ин номи асосиш чия? Гардани гӯсфанд намея? Номаш ҳамин хела, ҳамин хела? Гардан, номаш гардан. Ана, ана, нигоҳ кун. Э, ку, ку, ку. И вилка? Ага. Чунчиқа бикушад, қассоб бикушад. Ин марда. Э, ана. Ана. Ин гӯшпандои деҳқонбача. Ай, не ки мана кумар нав қиз. Гардани шавҷа. Ана ки. Ana. İşte bu. Ana. Evet. Sura. İşte bu. Afiyet olsun. Evet. Ҳамата мардуми тоҷик хушомадед мегем, марҳамат биёед ба ана ошхонаи Замзам, марҳамат. Ҳақи зам шидан бигиред, бисёр бисёр омодан мегиред. Ҷамъ шуда зам. Раҳмат, ташаккур, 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 ташаккур. Раҳмат шумо. Аким бирем бихӯремаш. Ана дӯстони азиз, чӣ ки овардан гардани гӯспанд. Ира дар дуруни намак кардагӣ ҳар як шахсият метавонад ки нахӯрад заказ кунад. Мо мехӯрем, маззат лаззатша ба ҳар ҳол аки шумо фаҳмида наметавонед. Ҳамон вақт мефаҳмед ки биен худтон истеъмол кунед. Короче, ака палод ба худо. Раимҷон тиям палод ба худо. Ман ин гардани Замзама, гардани гӯспанда аз ошхонаи Замзам гирифтам. Рост мерам хона, як ҳафта гардан мезанам, баъд ин гардани Замзамам мезанам. Маззаш чӣ хел мазза? Ана, хӯрокҳои Тоҷикистон. Фақат бача. Ин хамоти шики ҳам бо мо мамлакат неохи, устод хизмат кардиста. Раҳим, раҳим, раҳим. Чӣ хел буда ака? Бисмиллоҳ. Бисмиллоҳ. Биё бас ҳам Ки медонад ки пага чӣ гап мешавад? Раҷабҷон биё. Айс биё Раҷабҷон. Биё Раҷабали. Барои Раҷаб гарданаш. Вале ба ай тараф биё, ина ина. Ой мошалло, чӣ хела? Бародаро бовар мекунед дар мазза. Омадани таоми нав. Ина бародари азиз шашликора гирифт овард. Барои ки барои шумо вори меҳмоное ки меян ҳаминҷа мешинен, заказ мекунед ки ҳам хел таомора. Хуш омадед меҳмоно, хуш омадед, хуш омадед, хуш омадед. Ина аъзои жюри шиштагианд дар ҳаминҷа. И аловош фоида дорад, хунук бошӣ кам-кам дастакота гарм кардан мегирӣ. Раҳмат, ҳазор раҳмат, дасто дарда набина повурҷон. Саломи азиз, бовар кунед дар як ҷое қарор дорем ки бениҳоят ҷои хуб аст, ҷои нағз аст. Ошхонаи Замзам. Ҳамин шашлика мезанӣ, дастот хунук хӯрда бошанд, дар алов медорӣ, гарм мешавӣ. Бовар кун ҳама намуди хизматрасонӣ дар сатҳи олӣ мебинӣ, мезанӣ, ягон гап надорӣ дигар. Ресторани туркӣ бародаро, ина Замзам. Тамоми намуд хӯрокҳои тоҷикиву туркӣ барои шумо ба лаззат, ба мазза, ҳам ҳама муҳимаш гуфти худат арзон. Арзон, арзон. Ина марҳамат ки ҳазор раҳмат, повур. Зинда боша, ҳазор раҳмат. Ина ку бо устод ку вилкара биёр ҷон. Ина бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Ку вилкара. Ина бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Вилка нест, корча хат. Не, мо мехӯрем, шуморо мегем чӣ хелаем ба шумо. О, ҳаме хӯрдан насиби шумо, ғам хӯрдан насиби мо. Эй саломат бошед. Ира, ира медонӣ сардор чӣ мегам? Бовар кун бебаҳо. Ира ба гуфтан намешавад, фақат биёен бичашед. Ба хӯрдан мешавад. Ба хӯрдан мешавад. Худо нигаҳбони ҳама.